Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳама вақт дар бар монед дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен. Хуб, чӣ хеле ки мебинен аэропорти Кулобда қарор дорем, ватан омадем ростӣ ва хостем ки дар аэропорти Кулоб видео кунем, яккаме шумода маълумот расонем. Видеоро ҳатман то охирша тамошо мекунем, обуна шидана ва дастгириро аёд намебарорем. Хуб, рекламамон авиакассаи хидма мемонум, ай ки ҷой ба ки ҷой билет дар кор мешава. Ба рубл бигем ай Россия ба Тоҷикистон ёки ай Тоҷикистон ба Россия метоне харидорӣ куне ба тариқи электронӣ ва иҷада авиакассаи мемонум ки ай ҳар думон ай бигем қатъи ҳамин бародар дар аэропорти Душанбе қарор дора, яъне мешавад хеле ҳолатҳое ки ай Тоҷикистон рафтанияна бояд билет ай Тоҷикистон бигиран, пули наличӣ доранд, мақсад барои перевод кардан бо комиссия дар кор мешавад, даводави зиёд. Метоне пешакӣ телефон кунед, расчотона бигирен ва биен аэропорти Душанбе харидорӣ кунем ба дили пур. Болода бародармона граница раёмонум ки нафарҳои бедокумента аҷои зиндагӣ мекардагӣ мегира, мебара, бом мебиёра. Телефон кунед, айнои мо саломшон бигем. Хуб, аэропорти Кулобда қарор дорем. Чӣ хеле ки медонед ай Россия ай ҳамаи шаҳрҳош омадан ҳоли арзонае, вале ай Тоҷикистон рафтан қимат. Хато накунам, Москва Кулоб ай 9 то 12,000 рублай қимат, ё арзон шиданаш мумкин ира бар назар бигирем, вале ай Тоҷикистон рафтан ай 28, ҳатто ҳолатҳое мешавад ки ҳамин рӯзда дар кор мешавад 41,000 рублам ҳаста. Шаҳрҳоеро ки намегем, метонед шумо дар авиакасса муроҷиат кунед ва пурсем ва дили пур бигем ки харидорӣ кунед. ин бародар агар шиносе, дар Москва ҳам видео мекардем, эмом якам тарак видеоро мемонам. Оно ки омадем дар масъалае ки бисёриётон савол метавед, мақсад дар масъалаи ай Тоҷикистон омадан. Салом алейкум, я борига мардуми ғариб. Бисёр бо хатит ба телефон суҳбат кардагиам. Ҳам орҷа мешиносам, ҳам ҳеҷ ки намегӯяд салом алейкум Абдулло намегӯяд, салом алейкум ака имом мегӯяд. Ва ҳолатҳое мешавад ки барвақт мегиранд арзонай ва ҳолатҳое мешавад ки аввал қиматаи ҳамун рӯз арзон мешавад. ин билета ягон чи гуфта наметонед. Бигем телефонода ҷавоб медод ва дар иҷо омадаги ай канали хичак шудаги Эмом Тиҷӣ ки метонед дар комментария силкаша мемонум будре обуна шаве ва и бародарам дастгирӣ куне. Салому алейк намекунӣ? Ассалому алейкум ба ҳама подписчикои канали Абдуллотиҷӣ. Хуб, чӣ хеле ки худтон медонистен бародаро, ма пеш қатъи ҳамин бародар кор мекардам. Агар ки бигемш устодам мешавам, ҳамин раъи кораморо ёд додагия, мақсад ҳама чӣ нозикӣ ки ҳамин раҳ дора, мақсад қатъи кунен чӣ хеле муомила кардана, билета ба чӣ хел нархҳои дастрас фурӯхтана ки ай дига авиакассо бояд ки нархҳои мо разница кунад. Худаш медона хай бародар, бо худтонам мепурсен, мебинем ки мо чӣ хел арзонтон мегем. ма канали хидма рости гап кушодам, вақте ки Тоҷикистон омадам, уҷаи бародарам мақсад коргари хича ёфтак. Ман вақти Тоҷикистон омадам, пиши кор борои худам канали хидма кушодам, канали авиакасса тиди. Чӣ хеле ки бародармон Абдулло гуфтак, силкаша мемона, бидурем бародаро подписатсия кунед, дастгирӣ кунед. Иншоалло ки билетҳоро дар ҳарди ҳамин сайтҳои мо, яъне ки дар ватсапҳомон бинависонед, бо нархҳои дастрас шумода пешниҳод мекунем. Чӣ хеле ки худтон мебинед дар аэропорти Кулоб омадагием бародарҷоно. ҳамаи кӯшиши мо мақсад барое ки як чиза шумо фаҳмидаантоне, масалан ҳамин чиз бигем ки мо меем ҳамин қадар чӣ мекунем, фақат барои шуморо кӯшиш мекунем. агар мо ҳамҷура худтон медонем ки дидагием, шумо ҳам дидагиен, ягон гапи нав ки шава мақсад мо барои шумо мақсад видео мекунем бародаро. хуб, ҳамин рейсое ки ай Москва ба Кулоба мепаранд бародарҷоно, камтарак мақсад ҳамин рейсе ки ҳамин саҳар хамбид, як 3-4 соат задеш кашидак. нохакира компания медонад ки ай чӣ ҳисоб шидаги, но бисёри бародаро вақте ки меоянд мақсад ай Москва ба Кулоба билети арзон дастрас мекунанд, чем ай Душанбе мақсад 500 рубл 1000 рубл арзонтаракай. бо худтонам ира мепурсенам, медонед. бо бародар Абдулломон агар чизи гуфтанӣ бошад мақсад гап занад. Хуб, ҳолатҳое мешавад ки ма хидмам бигем баъзан вақт ай Москва Кулоб мегирам ёки ай Кулоб Москва мегирам. фарқияти билет ай Душанбе рафтан ёки Душанбе омаданда 5000, 7000, 4000 ҳар хел мешавад. нафарҳое ки мақсад бинен ки агар Душанбе ёки Кулоб ай Душанбе 5000 арзон бошад, метоне бигире ай ҳамин аэропорт мебароен
таксистон худшон медонанд кадом вақто рейсай ҳамин аэропорт мебароен хато накунам 100-150 сомонда то душанбера мебарам баромада уже таксисто ҳастай ва 2-2.5 соата душанбеда мерасен хали ҳолатҳои хубша мешава ва кулобам беҳтарин мардуми ҳурматӣ бигем хеле обунашиёмонам дидем ки меҳмонӣ кардан ҳамин қадар маълумот ай ҳаматон миннатдорум боқӣ паноҳи аллоҳ бошен.